ҳар пагоҳ назди оина 5 дақиқа хандед. Стив Мартин ҳамин корро мекунад. ханда бисёр элементҳои муфиди бадани моро фаъол менамояд. ханда инчунин баданро ба эътидол меорад. хандатерапия барои табобати бемориҳои гуногун мунтазам истифода мешавад ва табобати аҷиб барои рафъи бисёр мушкилот гуфта шудааст. кӯдаки 4сола дар як рӯз ба ҳисоби миёна 500 маротиба механдад ва калонсолон ба зур дар як рӯз 15 маротиба. ба хотири пуршавқу зиндатар шудани ҳаётатон хандаро дар худ эҳьё кунед. ҳангоми дар шаб мутолиа кардан шам гирён кунед. ин бароятон фараҳ меорад ва фазои оромро таъмин мекунад. хонаатонро ба муҳити тамоман дигар табдил диҳед. онро бо китобҳои ҷолиб, мусиқии гӯшнавоз ва дӯстони ҷонӣ пур кунед. барои хубтар эҳсос намудани худ қадамҳоятонро ҳангоми гашт ҳисоб намоед. ин усули хеле самарабахш аст. ҳангоми нафаскашӣ 6 қадам гузоред, нафаси худро боз 6 қадам нигоҳ доред ва баъд барои 6 қадами оянда нафас кашед. агар 6 қадам барои шумо аз ҳад зиёд бошад, онро камтар кардан мушкил нест. пас аз ин машқ худро ором ҳис мекунед. одамон аксар вақт иҷоза медиҳанд ки майнаашон аз сафсата пур шавад. ҳама одамоне ки бо тамоми нерӯ кор мекунанд, қудрати оромиро қадр мекунанду медонанд.